тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Ҳозир распродажа яъне шӯъбачаҳои калтак шида истад дар бозори Корвон, тарафи Тилобозор 12 даромадгоҳ, магазин рақами 61. марҳамат биёед бинед, магазинаи калонай. Анами шӯъбаҳое ки 1500 сомон буд, ҳозир 1200 сомонӣ шидагиай. Марҳамат беҳад гулош бисёр ай рангош ҳар хела мондагиай. метавонед омада харидорӣ кунед. 1200 сомон. бинед, ё ҳамаш натуралиан. фасонои хушрӯған. Инаи тигр тамом шуда буд, ҳозир бори нав омадай бо. ассалому алайкум ҳамватанони азиз, бонувони азиз, занҳои хуби тоҷик, студент духтарако, мехоҳем ки дар хона нишаста кор кунен, яъне пул ба даст биёрен? Албатта ки мехоҳен. имрӯз ки бошад, ман директор компанияи Фаберлик ҳамаи шумо занҳои хонашинро, яъне такрор шавад, фақат занҳо, модарон, студент духтаракои дар хона нишастанд, мехоҳанд ки кор кардан, бар командаи худам ба ширкати Фаберлик ба кор даъват мекунам. коркори беҳтарин аст. аз шумо ягон чизи зиёдатӣ лозим нест. танҳо якта телефоне ки ба интернет пайваст шуда бошад, тамом. шумо аллакай имрӯз ин имкониятро доред, пас фурсатро аз даст надиҳед. дар рақамҳое ки дар болои экран аст ҳатман занг занед ё ин ки нависед. ман ҳамаи нозукиҳои кори Фаберликро ба шумо меомӯзонам. иншоаллоҳи раҳмон якҷоя кор мекунем. кори беҳтарин аст. то ба имрӯз чандин занҳои тоҷики мо, яъне ки занҳое ки дар хона нишастанд, шумо худ шоҳид ҳастед ки ба ҳама орзуи ниятое ки доранд аллакай расида истоданд. шумо ҳам шитобед, дер накунед, худи ҳозир нависед. ҳама нозукиҳои Фаберликро ба шумо меомӯзам. якҷоя такрорам ки шавад кор мекунем. иншоаллоҳи раҳмони раҳим бо Фаберлик ҳама орзуҳои мо амалӣ мегардад. пас ман занги ҳар яки шуморо интизорам. ҳамаи амино ҳозир 1200 сомон. ҳозир дар танаям нишон метиҳам ки танада чӣ хе меиста. марҳамат бисёр ҳам калтачааку хушрӯ омадагиай. бинеда ҳамин 1200 сомон шид. чӣ хеле гуфтам, сифатошон беҳад сифати хубам. ина ҳичи намешаванд. духтарако метавонед омада бинед, дер накунед. бо нархи дастрас пешниҳод шидагиай. анаминамуд шӯъбачаҳои кӯтоҳ. дӯстони азиз, анаи рангша бинед чӣ хел хушрӯча. серияи и рангша беҳад хушрӯ харидорӣ карда буданд. ҳозир ҳисобакӣ мондагиай, дона мондагиай. марҳамат метавонед касе ки успед кард омада мегира. 1200 сомон. беҳтарин амин модело.